салом алейкум дӯстони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали ма. Имрӯз дӯстони азиз барои шумо тарзи тайёр намудани як намуд печёни как пирожнӣ мешавад резонак, номаш ириска нишон метиҳам. Ва мо дар корай якта маргарини шедрайлета, якта хазяюшка. Агар ки набоша ҳардуша яхелам кунем мешавад. Ак рецептшда ками ду намуд буд, ман ами вай кардам ду намуда. Баъд орда ба чашм мебинем як дона тухми, як дона, як пачка разрыхлитель дар кора тамом. Инам хе маргарин дар комнатни температура боша, мулоимак боша, сахти бад набоша. Ови бадам шудагӣ намша нормальни. Баъд қатъи орд анам хе умочак мекунем. Ами хе ба чашм мебинем ки ҳамаш аралашки шуд. Баъд як дона тухма, қатъи як пачка разрыхлитель мешурем, хамир мона. Хамири ҳами вай пирожни ириска. И как песочния беҳад бамаззаҳай, чанд рӯзам беста қоқ намеша ва камрасходай. Экономични бамазза. Ин намуд песочни ба фикрам ҳамада маҳқулай, ҳама нағз мебина песочни чиза ба баракатай. Инамиҷа ба мо лозим шуд ду маргарин, як дона тухм, як пачка разрыхлитель. Бода описани рецептша менависам, чтобы ки ягон кас ай описани бо мебина рецептша. Ана сета чиз мекунемша ва золача тақсим мекунем. И як рецепт ҳами сета золача мешавад. Инам қамиша мулоим меша бинед. На сахти бадай, на мулоими бад. Беҳад нозукай вақти пухтан шуда ҳами бигирӣ мешкана. Баъд нишон метиҳем тарзе ки чихе боло ба боло мондааша. Да пушти лист мекунем тунукша, камтар на орд пошида пушти листда тунук мекунем. Вақте ки мепаза хе градуси паста монен, 200 градуси 200 мемонен. Нигоҳ мекунем ки ҳами зардча шуд, уже пухтагия. И тунукакай тезда мепаза, бисёри бад намонем ки баъд месӯза, сирхча мешавад. Иҷа ман чандта чиз пухтеста будам. Ҳамроҳи келинмон арӯсак пухтестем. Бинед камтар розивча шуд, тамом. Агар бисёр биста ба сирхак мешавад. Баъд иҷада ай ҳамо варёнкое ки хали килоаки мефурӯшанд, ай ҳамо халиай. Ман 200 грамм варёнка андохтум, 200 грамм сугӯшони молоко. Нигоҳ кунед ами 1 литрара 200 граммша меандозам. Гӯё як ами баночка қити чой ҳаст ку варёнка, яктай ва яктай сугӯшонка ҳарча аралаш мекунем. Анамхе ҳар яктае ки корже ки мепазем 3 та корж мешавад. Амхе варёнкаву сугӯшонкаро аралаш кардагем, анамхе мешакемша. Амха ҳамаи ҷош дамха сер варёнка мекунем ки баъд ипитатсия куна мулоимак шавад. Инамихе ҳамаша мешакем. Ба дигариш уже пухтеста духовкада камта ширгарм меша, дар болои иш через лист кати мемонем. Ихе ба даст намебардорем ки мешкана. Беҳад резонаки хушрӯвай. Бинед чихе монданша, бинед чихе мемонем. Ами хел худаш руғанияй айлис ҷудо мешавад. Инам хе духтаро боло ба боло 3 қабатам хе мемонем. Ина сеюм қабаташ. Ҳамхе сер варёнкаи ама сугӯшони варёнка яҷоя. Варёнкаша бисёртар андозем ки чтобы мо як ба як кардем. Камтар сугӯшонкаи сустар будай. Ҳаста сугӯшонкаи ғавси хушрӯ анам хел боша бо хубай крем хушрӯ сахтак меиста. Баъд анам хе тақсим мекунем, как пирожни мебрем. Баъдам хали коғазои специална ҳаст барои пирожни, да ҳами мемонем. Формочкаҳо да инами специална ҳастай барои кекспазӣ. Анам халиёда мемонем. Баъд болоша ороиш метиҳем. Ай ҳама ороиши осон. Анами ҳози сугӯшони молоко қатъи какао аралаш кардем. Какао инами кен беҳад хушрӯвай. Баъд ба мишок инами хел зори обични мемонем. Беҳтарин ҳами какаои кентай сиёҳи хушрӯ мекуна, маззашам шоколадния. Агар глазурои тари тайёр дошта бошем бо хубай, ваям хушрӯвай.
иҷода духтаро 800 грамм сливки домашний хеле мефурӯшанд дар Тоҷикистон ам хеле сливкиёяй. 1 стакан шакар қатӣ, 220 грамм шакар қатӣ, 800 грамм сливкиро ҳамхе ҳамроҳ мекунем ба қошуқ. Дар морозилник 20 дақиқа ё 30 дақиқа мемонен. Мегирен ба миксер мезанен, беҳад сахти хушрӯ мешава, бо нишон метиём. иҷода рулетик мекунем, мини рулетик бо рецепти арӯз. Беҳтарин рецептай барои шумо нишон метиҳем, то ки шумоram ёд гирем. Ҳама меҳнатҳо барои шумо дӯстони азиз. Лайка фаромӯш накунед. Кадоми обуна шудагӣ нестед, обуна шавен. Подписатсия кунед. Бо як хел одаме аст ки обунара намефаҳмад, подписатсия ҳамҷа ҳастай, сирхака зер кунед, подписатсия мешава. ҳамеша ба видеои моро тамошо мекунед, ай видеоҳои мо қафо намонед. лайка фаромӯш накунед дӯстони азиз. иҷода 6 дона тухма сафедаи зардиш ҷудо мекунем, 6 қошуқ шакарай, 7 қошуқ ордай, 1 пачка разрыхлитель, ба охирда 2 қошуқ равғани ами алина, равғани чӣ мегаанша растительный, хали маргарини халиё не, фақат 2 қошуқ равғани алина ма андохтам. иҷода 6 қошуқ шакара ма да ами стакан гирифтам, чиз кардам, чен карда ба қошуқ кам камаки андохта ба миксер мезанем то сафеди сахт шуданша. Сафедии тухма сахт ки шуд, баъд зардира ҳамихел ҳамроҳ мекунем. умуман ба миксер намезанем. ин рецепт ҳамихелай ба қошуқ мековем, дигар миксер дар кор нестай. разрыхлитель какао дар даруни орд, 7 қошуқ орди гирифтагимон, 1 пачка разрыхлитель, 1 пачка какаои кент. агар дигахи какао боша нигоҳ кунед, какаои нағз бигирен ки сиёҳи хушрӯ куна. какаои кент беҳтарин какаое ки ҳами дарав сиёҳи хушрӯ мекуна, ҳам маззашам таъмшам беҳад хушрӯя шоколадӣ мебӯяд, ҳам вапше хали қумча ягон чи таркиб шуда намеша хушрӯ ва какао. ҳастай ма какаое мегирифтем ки хали қумча дошт, безе буд дар Қазоқистон. иҷода ҳами беҳтарин какаои кент. анамихе ҳамроҳ мекунен, ба қошуқ мекобен. як намуд, як тарз мекобен ки хали ҳами объёми тухм паст нашава. баъд охирон вақте ки аралаш шуда 2 қошуқ равғани анами вақта 2 қошуқ равғани алейна андохтагиам. иҷа шуда навор наомадай. мегирем дар лист амо пергаментная бумага мебрем, чоркунҷа такша равған мекунем ки штоби наҷм ба ису пергаментная бумага ҳами коғаз. баъд ами листа туғрӣ мекунем. бисквита ҳама иҷошда як хел шава барое ки рулетай. дар градуси 150 градус монен. аввал духовка гарм шава, баъд градусша паст кунен, 150 градусда пасти хушрӯ мулоимак мепаза. худаш пухтак маълумай мефаҳмем. ами 30 дақиқада мепаза. иҷода сразу гармогарм мепечонемша ба ягон чизе пахтаги сахт бипечонем ки қола бигира гармогарм. кам тахнак шава мешкана. кремша ба миксер задам, анамхе сахти хушрӯ шуд. бо камтар сугушони молоко ҳамроҳ кардагим дар даруни қаймоқ. баъди сахт шуданаш я пиёла камтар, ай ним пиёла зиёду, як пиёла камтар сугушони молоко ҳамроҳ кардам. крем бо беҳад бамаза шуд. аму сливки тоҷикӣ. анамхе мепечонем. сугушони молокоро қати оби ҷӯшомадагӣ сироп тайёр мекунем барои бисквит. амха бисквита 2 та шудагиай, не якумшай. якумша намха кремша мекунем, мебрем, мемонем, бо дуюмша крем мекунем. амхел 1 лист пур ба пур мешава. я рецепташ. баъд иҷода какао қати сугушони молокоро ҳамроҳ кардем, глазур шуд. кокосови стружки қати ором метиҳем, амхе гирдоша кокосови стружки мекунем. баъд мобайнишда ҳамхе глазури какао қати сугушонка кардагимона. зубочистка қати ҳамхе ай мобайнаш узор мемонем. анамхел ниябич нияк мешава, беҳад хушрӯай, ҳам ягон ҷода бурданда
экономичне, ҳам барои хонаи худтон карданда. Вай креме ки ман тайёр кардам 800 грамм сливки беҳад вай бисёр буд. 300 грамм сливки ҳам бас буд. Ман мондагиша торти медовида ҳамроҳ кардагиям. ана дӯстони азиз, имрӯз маърака доштем дар хона. хеши таборои арӯс меомад. намхе пухти пас кардем, анами чизора пухтем. барои шумо рецептуша нишон додам, то ки новинкаи шумо буфаҳмед. рецептои нав анами медовирам ма пухтам, беҳад медови бамаза мешава. боқӣ мондаи сливкира дар ҳамин медови крем пломбир кардам. беҳад крем бо заварной бо лаззат шуд. анами намуд дар канали ма ҳастай торти медови чанд намуд последни кардагим ҳамин рецептай аҷоибот бо лаззат мешава ҳамин медови. бо иҷода чанд намуд салат тайёр кардем. ҳамин салати гулкарама иншоалло ягон рӯз барои шумо нишон медиҳам. бо гӯштая болгарӣ, помидор, бодиринг ба мазза. имрӯз духтаро як рӯзи дигарай мо рафтем қуртобхӯрӣ ҳамроҳи оилавӣ. қуртоби олим беҳад қуртобои бамазза дорад. қуртоби гӯштиша то нахӯрем қаноат намекунем. дар Тоҷикистон ҳамеша бошем меравем, барое ки дар хона мекунӣ бо дар уҷа дигарай маззаш. имрӯзш бо як рӯзи дигарай беҳад навор бисёрай телефонда барои шумо памятам надошта. дӯстони азиз, ман мондам оста нишон метиҳам мо чӣ кор кардистем дар Тоҷикистон. имрӯз зодрӯзи бачамай ҳамроҳи оилавӣ, ҳамроҳи момаш ҳама каса шашликхӯрӣ омадем. иҷада жда доранд кӯдако. як рӯзи хурсандия барои кӯдако. ватан ки омадӣ ба ҳар ҷо мегардӣ. ису усу тамошо ҳамин кӯдакоро хурсанд мекунем. барои ҳамиё меҳнат мекунем. дӯстони азиз, ҳама каса инҷа шиштем. инаҳа шашликошна гирифтем. ин рӯзо ҳама ёдоварӣ мемонад. дӯстони азиз, ҳамроҳи оилавӣ бошед, беҳад нағзай. ҷое ки рафтестам барои шумо навор мекунам, то ки шумоам айҳоли мо бохабар бошед. ҳозиражда мо дар ватанем, ҳаминҷа истодагием. дӯстони азиз, зайнаба лимпопо овардем. ҳам хахирсанда и киртаи танашда ҳам як приключение шуд. киртаяра духтем. украшениеро бинем. пеша кирта украшение вообще маҳсул накардам. мегам хе мара ранги ҷугиё кардед. мара дига хе украшение гуфта будам. мегум охир гудак чо мекунда паплинак украшениеро. меази хирсанд буд. мегам ман дига хе украшениёи тари шолшола ки о занакои калонда мекунам халин. рост ве фасонш кардем ака овардем. пе ака гармиам хела гузашт. бегаи какхну камистаю тобистонда ваъдашон кардем, натонистим омада. амка проблема кор бисёр буд. ака амирӯз вақт шуд омадем. инҷа 9 километрай. дӯстони азиз, касе ҳамин тарафо боша, ина марҳамат. инаҷа лимпопои детски дорам. уҷа дахай ҷои шашлик дорам. уҷа дромадем баъд иҷа вай кардам. кӯдакора гуфтем қабдрорум чӣ кунам бозӣ кунам. ҳар рӯз вақт намеша, мо одамои серкорем. рост бия бор украшени киртата нишон тиё. брак нами украшени маҳпуш нашуда. иам как нағмо как хандидем. кӯдаки дурӯза бо украшени мегам. ака ки худам ки мекунам ба мура дида гуфта. инҷа поисчарам дошта. поисчаша бинем. ҳай кӯдак фиреб куна. кӯдако ба ҳамин хирсан. ҳамиё хирсан боша, морам хирсан. хелаш баъда када будам. чанд ҷо ягон ҷо бурда натонистам. ҳаминҷа хая қалан биёем. инҷа як хонаи мода наздиктарай. имрӯз 9 сентябрай праздник кардистем. духтари калонӣ мешай.
Инай куртое ки ман украшение кардам, дӯстони азиз. Украшениёи новинка барои подписчикое ки именной ҳамин хали украшениёра мепурсанд, барои анами шумо ман навор кардам. Тамошо кунед фасонои навай. Ҳай ручное корай беҳадқинай украшение. Ҳамаш барои шумо. То охири навор тамошо кунед.